салому алейкум дӯстони азиз рӯзатон ба хайру шодӣ бошад боз як навори дигар пешкаши шумо менамоям ин ҳам бошад чуноне ки шумо дида истодаен ва медонен огоҳ ҳастен аз кори мо кори ҳамешагии мо ин фаберлиг мебошад боз наворе ки бисёр ҳам шумо интизор будед ё набудед мехоҳед ё намехоҳед пешкашатон менамоям маҳсулотҳои фаберлиг беҳтарин маҳсулотҳо беҳтарин кор ки ҳозир ҳама занҳо бурд карда истодаанд ва мехоҳанд ки боз бо мо ҳамкорӣ кунанд айни замон агар хато накунам комментҳои худро менависанд ки мо ҳам бо шумо кор мекунам ва мо интизори комментҳои шумо ҳастем ки бо мо ҳамкорӣ кунед ин ба хотири фардои шумо аст ба хотири онест ки шумо на танҳо худатон балки хешовандои шумо насли шумо метавонад ин корро оянда давом диҳад барои ҳар якио фодаи бениҳоят нағз дорад мо метавонем танҳо магазини худро иваз намоем танҳо магазини худро аз маҳсулотҳои фаберлик намоем бениҳоят ин фирма ин компанияи бениҳоят калон аст ки зиёда аз ҳазорҳо маҳсулоторо пешниҳоди мо мекунад ҳоло дӯстони азиз занҳои меҳрубон хоҳарон апаҳо аз ҳамаи шумо хоҳиш менамоям барои кор кардан танҳо ва танҳо да номерҳои дар рӯи экран буда метавонед нависед ва ман бошам ҳамаи рафти корро барои шумо меомӯзонам духтарои меҳрубон анамин чизҳое ки шумо мебинед беҳтарин маҳсулотҳо аст ин докторка ин крем барои рӯй мебошад ва касоне ки истифода бурдаанд медонанд касоне ки истифода набурданд тавсия медиҳам барое ки ман худам бори дуюмаст истифода мебарам хай инаст асвижител барои полостирота мебошад барои даҳан асвижит кардан ана ин крем бошад барои телаи литса малавтилин иам бениҳоят беҳтарина ин барои метавонад ки дар рӯи одам ҳар хелгияпесу барои ҳамаи ҳамино ҳамчун дору гӯем истифода ҳам барем хато намекунем личебни мебошад барои рӯйҳое ки ҳар хел доначаҳо дорад дар рӯранги приш анамун чизҳоро нобуд месозад дар рӯй намудор намесозад вақте ки ҳаминро мекунанд ин бошад хай помада мебошад помадаро инаш бошад тен барои қошмебошад чизош чизош ҳамаш беҳтаринанд ва боз гуфтаниам ки барои ҳамаи шумо маслиҳат медиҳам ки истифода баред хай ин асвижитил барои хона мебошад асвижитилҳошам беҳтаринанд вақте ки асвижитилҳош нама истифода бурдум ҳамин бениҳоят бӯш нағзеда кӯдакҳо гуфтанд ки ами вақте ки мултифрукт дорад ами фикр мекунид ки настаяш фрукти кушода мондаги аст дар хона ранги сад шампуношам шампунош беҳтаринай ананин эксперт бошад ман аз ин шампун сурхашам истифода бурдам боз гирифтам барои запасам якум бор аз сурхаш ба дуюм бор аз ананин сабзаш гирифтам ва хостам ки аз инашам истифода барам ва боз барои шумо низ тавсияҳам медиҳам ана ин духи бошад дон леон ин барои вайай мужускояй барои мардакояй инам беҳтаринай тавсия медиҳам барои ҳар яки шумо ана ин духпазни спрей мебошад барои муҳ ай масл авокадай а инаш бошад блескдор аст барои кӯдакҳо ин дувух фазни барои жидневния а вайшки булёск буд барои кӯдакҳо детски гуфтам вайшк вечернияй ягон дар садик мероприатия мешад кӯдакҳо да ягон ваёшонда метавонанд истифода баранд булёск дорад дар мои ки мепошеммуя дар вақтишонакардан нағз мекунад ҳам фасонакак барои кӯдако ҳам приятния барои мо низ приатния а ин барои мо калоно бениҳоят нағза агар хато накунам дар хонам пачти ҳама маҳсулотҳо аз фаберлик аст мо истифода мебарем даже пасуда адежда тамоми чизе мо аз фаберлик шуда истодааст ман магазини худро иваз намудам ва ба шумо низ тавсия медиҳам